9 сентябри соли равон дар кӯхи фарҳангии шаҳри Бохтар ҷамъомади тантанавӣ ба ифтихори 32-юми солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид ин ҳамоишро ифтитоҳ намуда, аҳли Толор ва тамоми мардуми вилояти Хатлонро ба муносибати ин ҷашни муқаддас табрику таҳният гуфта, барояшон тансиятӣ, рӯзгори ободу осуда ва иқболи баланд таманно намуд. қайд гардид ки 32 сол аз нигоҳи таърихӣ марҳилаи кӯтоҳ аст, аммо дар ин масир миллати тамаддунофари тоҷик таҳти роҳбарии хиратмандонаи пешвои муаззами миллат тавонист дар ҳама ҷабҳаҳо комёбу дастболо шуда ба пешрафту муваффақиятҳои беназир рӯбарӯ гардид. тамоми саъю талош, ташаббусҳои созандаву бунёдкорона ва нақшаву ҳадафҳои стратегии ҳукумати мамлакат ки дар замони соҳибистиқлолӣ амалӣ гардидаанд, ба хотири муҳайё сохтани шароити зиндагии шоиста барои ҳар як сокини кишвар маҳсуб меёбад. яке аз ҳадафҳои муҳим ва стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз бомбасти коммуникатсионӣ баровардани Тоҷикистон аст, ки дар ин самт мо ба комёбиҳои беназир ноил гардидем. ба ҳамагон маълум аст ки бузургтарин дастоварде ки миллати тоҷик дар таҳаи охири асри гузашта ба даст овард, ин соҳибистиқлолӣ ва истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. албатта ки истиқлолият ин озодӣ, истиқлолият ин тинҷу оромӣ соҳибватанӣ ба ҳисоб меравад ва гуфта намонад ки дар зарфи солҳои соҳибистиқлолӣ бо кӯшишу талошҳо ва хизматҳои шоёни фарзанди фарзонаи миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҷумҳурии Тоҷикистони мо ба як кишвари ободу озод ва ба давлатҳои мутамаддини ҷомеаи ҷаҳонӣ пайваст гардид. тавре аз таҳлилҳо бармеояд, соли 1991 дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ҳамагӣ 75 адад корхонаҳои саноатӣ фаъолият менамуданд ки ин шумора дар соли 2023 ба 671 адад расонида шуд. дар ин давра 566 адад коргоҳу корхонаҳои нави саноатӣ мавриди истифода қарор гирифта, ҳазорҳо ҷойи кори доимӣ таъсис ёфтанд. пас аз анҷоми қисми расмии ҷамъомад, барномаи пурмуҳтавои ҳунарии санъаткорони вилоят иборат аз суруду таронаҳои ватандӯстиву меҳанпарастӣ тақдими аҳли Толор гардонида шуд.